ширкатҳои ҳавопаймоии Русия бо ирсоли нархномаҳои навашон ба агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон нархи парвозҳо ба Русияро хеле арзонтар карданд. Тибқи нархномаи нав, нархи парвозҳо бо ҳавопаймоҳои ширкатҳои Уральские авиалинии, Ют Эйр, Сибир ва Северный ветер аз ин ба баъд аз 3000 то 8500 сомониро ташкил хоҳад дод. То чанд рӯзи пеш нархи парвозҳо аз Тоҷикистон ба Русия то 17000 сомонӣ хеста мавҷи норӯзигии ҳазорон мардуми хоҳишманди сафар ба Русияро дар Тоҷикистон барангехта буд. Дар пайи ин рӯзи 22 апрел мақомоти авиатсионии Тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоии Русия талаб карданд, ки дар байни 2 рӯз нархҳояшонро поин биёранд, вагарна аз ҳаққи анҷоми парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон маҳрум карда хоҳанд шуд. Икром Субҳонзода, мудири агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, рӯзи 27 апрел ба хабаргузории русии Спутник Тоҷикистон гуфт, ҳамаи 4 ширкати ҳавопаймои Русия — Уральские авиалинии, Ют Эйр, Сибир ва Северный ветер, ки амарӯза аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои мухталифи Русия парвози чартерӣ анҷом медиҳанд, нархномаҳои худро пешниҳод карданд. бино ба асноде ки онҳо пешниҳод карданд, нархи як чипта аз 3 то 8500 сомонӣ арзиш дошта, нархи миёнаи арзиши чипта барои парвоз аз самти Русия 6 ё 6500 сомониро ташкил медиҳад. ин нархҳо аз дуриву наздикии манотиқе вобаста аст, ки ба онҳо парвоз анҷом дода мешавад. ширкатҳо ҳуқуқ надоранд ки чиптаро аз ин зиёд бифурӯшанд, гуфтааст Икром Субҳонзода.